ассалому алайкум дӯстони азиз ва обуначиҳои канали мо Арзон ТЖК, мардуми сарбаланди Тоҷикистон ва мардуми хонахар. дӯстони азиз, навори имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ва квартираҳои фурӯшӣ аз шаҳри Душанбе ҳастанд. нархҳояшон аз 200 000 сомонӣ сар мешавад ва аз тарафи подписчикҳо дӯстони азиз дета хонаи фурӯшӣ аз Федератсияи Россия рӯйкан. навора бо диққат то охир тамошо кунед, иншоалло ки навори беҳтарин шудагиай. агар шумо чунин хонаҳои фурӯшӣ дошта бошед ё ки мошин, хона, замин, ягон техника, аппарат, квартира барои фурӯхтан, марҳамат дар ватсаби мо 911 32 43 44. суратуша қатъи маълумотҳои пуррааш дар ватсап партоед, иншоалло ки реклама карда фурӯхта медиҳем. раҳмат барои дастгиритон. тамошои бо фароватро ба ҳаматон хоҳон ҳастем. дӯстони азиз, инак мегузарем ба навори хонаҳои фурӯшӣ. Якумин эълони мо дӯстон, хонаи фурӯшӣ ҳастад, қарор дорад дар Федератсияи Россия дар шаҳри Москва, Павловская Посад, Перхова дом 51. дорои 4 дархона ҳастад дӯстони азиз ва дар 15 сотиқ замин сохта шудагиай. бания кухнии дарунӣ дорад. нарша 2 миллион рубл мегӯяд. иваз карда мешавад ба хонае ки дар душа мебошад дар тарафҳои Зарафшон, шаҳри Ҳисор, Ленинский район ё ин ки тарафҳои мошинбозор да бошад, иваз карда мешавад. хона гуфтагиаш дӯстони азиз ки аз МКАД 47 километр дур ҳастай. ду остановка пас мактаб ҳастай, супермаркет, ҳуҷҷатош ҳамаш 100% қоидавиянд. гуфтагие ки барои бизнеси гову мол, яъне ки барои чорвора ҷои беҳтаринай. ҷой хуб аст ва пушти хона даштае, яъне ки алафзоре барои чаров кардани чорво. барои бизнеси зелен, пиёз, гаштничам ҷои беҳтаринай, ҷои хуб астай. укробам яъне ки гуфтагие ки ҷои хуб астай, мекориш мебирояд. рақамҳои ватсапаш +7 922 444 25 92 қадим метавонед занг бизанед ва аз номи сомонаи мо Арзон ТЖК салом расонед. марҳамат дӯстон, дар ватсапашон нависед. дӯстони азиз, дигари эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастад, қарор дорад дар Федератсияи Россия дар Московская област, город Павловский Посад, улица Грибова д гуфтагӣ аз Москва 65 километр дур аст. дорои 4 дархона ҳастад дӯстон, 6 сотиқ замин ва гуфтагие ки иваз ба хонаи дар Душанбе. дар наздикии хона, яъне ки хона гуфтагиай мактаб, магазин, валберис, озон, электричка ҳастад. маршруткаҳо ба назди хонара мегузарад. бания ва ҳоҷатхонаи дарунӣ дорад. документош ҳамаш 100% ҳастанд. гирду атрофи хона маҳкам ва документош гуфтем созанд. обу свет мушкилӣ нестай. 6 сотиқ замин. нархи хонара 7 миллион рубли русӣ мегӯяд дӯстони азиз. марҳамат дар рақамҳоро экранда, рақамҳои ватсапаш +7 901 585 04 08 қадим метавонед занг бизанед ва аз номи сомонаи мо Арзон ТЖ салом расонед. дӯстони азиз, инак мегузарем ба квартираҳои фурӯшӣ аз шаҳри Душанбе. квартираи фурӯшӣ ҳастад дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, тарафҳои Ваданасоста мебошад. кадомое ки дар комментар як хонага пурсон кардагӣ бод, навистагӣ бод. як хонага дар якум ошёна, масоҳати хона 32 квадратни метрай, нархша 330 000 сомониш мегӯяд. боз камтарак савдо мешавад. рақамҳо барои тамос баромадан бо соҳиби хона 918 65 10 10 қадим метавонед занг бизанед ва маълумоти аниқтарашонро аз худашон пурсон шавед.
дӯстони азиз, дигари эълони мо квартираи фурӯшӣ аст, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Фирдавсӣ поёни Корвон тарафҳои Гранд-завода қарор дорад. Духонага дар масоҳати 40 квадратни метрай. хона гуфтагиаш дӯстони азиз ки дар якум ошёна ҳастай, нарша 365 000 сомониш мегӯяд. марҳамат метавонед дар рақамҳои экранда занг бизанед ва маълумоти аниқтарашон аз худашон дастрас кунед. дӯстони азиз, инак мегузарем ба панҷумин эълони имрӯза. квартираи фурӯшӣ ҳастед дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино. бинои 10 ошёна. хона қарор дорад дар 9 ошёна. кӯчаи Навбаҳор, ноҳияи Сино, Орионтир, военни гарадок, канечкаи маршруткаи 58 ба назди хонара мегузарад. дӯстон гуфтагия ки духонага 70 квадратни метрай, якта лифт дорад, се хона, яъне ки хона се тиреза дорад, ташноб, ҳаммом алоҳида, планировка шкатур дорад. хулоса тамом гуфтагия шкатур дорад, қисман маҳсулотҳои сохтани сохтмони тайёр дорад, ба мисли қум, семен, шпаклёвка бо сехонага ҳам табдил дода мешавад. бино тайёрай, мардум зиндагӣ мекунанд, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100% ҳастанд. ва дӯстони азиз, нархи хонара 420 000 сомониш мегӯяд. марҳамат, боз камтарак саволот дорад. рақамҳо барои тамос баромадан 003 44 33 03 қадим метавонед занг бизанед. дӯстони азиз, агар шумо чунин хонаҳои фурӯшӣ дошта бошед ё ин ки мошинаҳои фурӯшӣ, замин, ягон техника аппарат барои реклама кунӣ ёки фурӯхтан, марҳамат дар ватсап муроҷиат кунед. реклама карда дар муддати кӯтоҳ фурӯхта медиҳем. лайкҳоро бизанед. раҳмати калон барои дастгирии беҳтаринтон. ва дӯстони азиз, ҳатман дар канали Арзон ТЖ подписатсия кунед, шитоби шумо аз нархи навои яъне ки хонаҳо ва хонаҳои арзон бохабар шавед. шашумин эълони мо дӯстони азиз, квартираи фурӯшӣ аст ки қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Сино гуфтагиай. духонага дар 6 ошёна мебошад. хона ремонтҳои замонавӣ, ремонтҳои беҳтарин, 54 квадратни метрай. яъне ки дӯстони азиз гуфтага ки хона дар доми мастер ог мебошад. 54 квадратни метр дар 6 ошёна, нархаш 350 000 сомониш мегӯяд. ҳоҷатхона ва бания алоҳида ҳастаи шерӯнар. марҳамат кунед дар рақамҳои экранда 907 51 92 92 қадим метавонед занг бизанед ва маълумоти аниқтарашон аз худи соҳибашон пурсон шавед. дӯстони азиз, эълони навбатиён квартираи фурӯшӣ аст, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, тарафҳои 32 микрорайон. духонага 54 квадратни метр. биродари азиз, гуфтагия ки хона яъне ки сокони этажай дар подвал қарор дорад. 54 квадратни метр духонага. нархи хонара 450 000 сомониш мегӯяд. рақамҳо дӯстони азиз, рақамҳо барои тамос баромадан бо соҳиби ҳамин квартира 952 45 45 қадим метавонед занг бизанед ва маълумоти аниқтарашон аз худашон дастрас кунед. дӯстони азиз, ина марҳамат хонаи заминӣ гуфтагӣ бидем аз шаҳри Душанбе. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур, кӯчаи Қаротегинский. дорои 3 дархона аст дӯстони азиз ва дар 4 сотиқ замин сохта шудааст. хулоса дӯстони азиз, марҳамат, хонаи заминӣ дар шаҳри Душанбе, хона ремонтҳои хубай. фақат медорои гуфтагия ки медорои зиндагӣ мекунӣ бо таъмири хуб. нархи хонара 250 000 сомониш мегӯяд. 3 дархона, 4 сотиқ замин. марҳамат, дар рақамҳои экранда метавонед муроҷиат кунед.
дӯстони азиз, дигари эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастаи қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Рӯдакӣ, деҳаи Дарёобод. хона дар 18 сотиқ замин ҷойгир буда, дорои 6 дархона, 2 то калидор, 1 то айвон, анҷомхона, ошхона, 2 то ҳаммом буда, дар ҳолати миёна гуфтагия дӯстон қарор дорад. аз хона то роҳи калона 700 метр дурай, то мактаб бошад 300 метр, то масҷид 200 метр, то бунгоҳи тиббӣ бошад 200 метр. масъалаи об ва барқ мушкилӣ нестай. маълумоти бештар бо телефон. нархи хонара 680 000 сомониш мегӯяд. дӯстони азиз, марҳамат метавонед дар рақамҳои экранда занг бизанед ва маълумоти аниқтарашонро аз худашон дастрас кунед. дӯстони азиз, дигари эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастаи хона қарор дорад дар ноҳияи Шоҳмансур, яъне ки бо симблоқ қад бардоштагӣ ҳастаи хона айни ҳол коробкаи 3 дар хона. масоҳати заминаш 3 сотиқ замин аст. дар 3 сотиқ замин сохтагиаст. дӯстони азиз, нархи хонара 200 000 сомониш мегӯяд. марҳамат кунед, кадоме ки аз ноҳияи Шоҳмансур хона гуфтагӣ биден ё ки замин гуфтагӣ биден, бо нархи 200 000 сомонӣ рақамҳо барои тамос 909 49 47 47 қадим метавонед ба ҳамин рақамҳо занг бизанед. дӯстони азиз, дигари эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастае ки қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ. 3 дар хона дорад ва дар 4 сотиқ замин сохташудагиай. гуфтагиае ки гирду атрофи хона маҳкам. хай хонара дар навод дидем ки дар чӣ хеле ҳолат аст. нархша 310 000 сомониш мегӯяд. рақамҳо барои тамос баромадан бо соҳиби хона 014 63 75 75 қадам метавонед занг бизанед ва маълумоти аниқтарашонро аз худи соҳибашон дастрас кунед. дӯстони азиз, ин охирон эълон ҳастае ки дар навори имрӯза хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур, кӯчаи Ҳоҷи Мирзо, тарафи яъне ки тарафи Қаратегинский. 3 дар хона 3 сотиқ заминда сохта шудагиаст. нархи хона болори азиз 450 000 сомониш мегӯяд. марҳамат, дар рақамҳои экранда метавонед 907 24 87 87 қадам метавонед дар алоқа бароед. дӯстони азиз, агар шумо чунин хонаҳои фурӯшӣ дошта бошед, ина марҳамат дар ватсаби ман 911 32 43 44 сураташа қатъи маълумотҳоро роӣ кунед. реклама карда иншоалло ки дар муддати кӯтоҳ фурӯхта медиҳем. лайкҳоро бизанед, дар канали арзон тж ҳатман подписатсия кунед. ҳазор раҳмат калом барои дастгирии беҳтаринтон. хайр дӯстон, то видеои оянда худованди меҳрубон нигабонтон бошад.